Ҳамдӯрони азиз, салом алейкум. 15 июни соли 2024 мебошад. Ба ҳамаи шумо рӯзи саиди иди Қурбон муборак. Ҳамин шоҳалаф буд, 2 рӯз пеш ҳаминҷа мо дарав кардем, ёдатон буд? Ҳона авҷа дарав кардем, она рӯи замин дарав кардем, рӯи замин дарав кардем, она расо 2 рӯз ман оз нигоҳ кардам, 2 рӯз пеш будааст. 2 ваҷав пешаш калон шудааст аллакай дар 2 рӯз. Ин ҷугориё ки буд ку, қабаташа ман нишон додам, ки ҳамун навора мана тамошо кунед. Вале навора ман боло мебардорам, шумо тамошо мекунед. Ҳар дам навораро паси якдигараш рӯли ман мемонам. И дар ҳақиқат шоҳалаф, шоҳалаф будааст. И дар ҳақиқат шоҳалаф аст. Номаш кинг кимчи, ман номи ҳама англисиша менависам. Шумо дар ютуб зада бинед, шоҳалаф. Ин чӣ хел алаф будааст? Як аҷоибот будааст ин. Ҳамин молдорода, барои молдоро як ҷони зинда будааст. Ина бинед, дар 2 рӯз буд чӣ қадар бурумад. Ин ҷугорӣ, ин шоҳалаф. Ҷугорӣ баландтарак буд, ин шоҳалафро мо буридем, гирифтем. Ина бинед, болои баргош буридагиш маълум аст. Дидед, ҳамин як рӯз об мондиян бо давида буромадааст. Вале аз ҳамин ман зиёд кардан мегирам, хай ба шумо фаҳмидан мегиред. Дар паноҳи Худо бошед.